бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти Суғд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Ёдорас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия ва пешниҳоди шумо мегардад. Имрӯз рисолати мо кормандони телевизиони вилояти Суғд, махсусан гурӯҳи эҷодии барномаи дурахшон, дар тӯли як ҳафта дарёфт кардани як нафар чеҳраи соҳиби истеъдод ва манзур барои ҳар кадоми шумост. Ва имрӯз низ гурӯҳи эҷодӣ кӯшиш кардем бо дарёфти як нафар чеҳраи муваффақ дар ҷодаи илм таби ҳар кадоми шуморо болида сохта бошем. Ва имрӯз бубинед ки барои кӯдакон, наврасон ва ҷавонон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар шароитҳои фароҳам барои аз худ кардани илм ва муваффақ шудан дар ин ҷода муҳайё карда шудааст. Ва умуман ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як фарди Тоҷикистон зиндагии осоиштаро албатта таъмин менамояд. Ва бояд шукронаи ана ҳамин меҳан, шукронаи ана ҳамин сарзамин, шукронаи ана ҳамин истиқлолият чеҳраи хандони фарзандон кунем ва кӯшиш кунем ки як рӯз замонро ҳам барои худамон албатта фараҳбахш гузаронем ва хиште барои бунёди Тоҷикистони азизамон албатта дар як рӯз гузорем. Ва имрӯз бинандагони азиз, дар барнома мехоҳам атрофи истеъдоди як нафар суҳбат кунем ва ман боварӣ дорам ки ин чеҳраи муваффақи илм барои шумо писанд меояд. Биёед бо як кафкӯбии самимӣ қаҳрамони барномаро истиқбол мегирем. бори дигар дуруд бинандагони азизи телевизиони вилояти Суғд. Ин ҳама заҳмат ва меҳнатҳои мо албатта баҳри фароғати шумо аст ва дар ин барнома ҳар нафаре ки дорои истеъдод аст метавонад ширкат варзад. Агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти Суғд албатта сабт шудааст. Ворид гардед, ном навис гардед, дархости худро гузоред. Мо кӯшиш мекунем дар қатори дигар иштирокчиёни муваффақе ки аллакай омаданд, иштирок карданд, соҳиби медали барномаи дурахшон шуданд, шумо низ албатта соҳиби ана ҳамин ҷоизаи арзанда гардед. хуб, чун шумо медонед бинандагони азиз, ҳар ҳафта як нафар барои шумо муаррифӣ мешавад ки дар ҷодаи албатта касбу ҳунар, илм муваффақ аст. имрӯз низ кӯшиш кардем бо даъвати як ҷавони муваффақ ки имрӯз дар ҷодаи илм хеле пешсаф ҳастанд, таби шуморо болида сохта бошем. хуб, қабл аз ҳама шуморо ба барномаи дурахшон ташаккури зиёда. хуш омадед мегӯям. ман боварӣ дорам ки имрӯз атрофи истеъдоди шумо, атрофи дастоварди шумо ки имрӯз рӯи мизи барномаи дурахшон хеле густурда зебо истодааст, суҳбат мекунем. ман дар ин лаҳзаҳо мехостам ки ҳарду озод бошем, ба мисоли як бародар ки атрофи истеъдодаш суҳбат мекунад, суҳбат кунем. хуш омадед ба барномаи дурахшон. хуб, марамат, худро муаррифӣ кунед барои кардед. ташаккури зиёд. банда ҳоҷиев Фарҳод ҳастам. дар як баробар ҳам донишҷӯ ва ҳам омӯзгори ҷавон шуда дар муассисаи вилояти Суғд дарс дода истодам. офарин, аҳсан мегӯям. Фарҳодҷон, ман мехостам атрофи барнома аз шумо пурсам. боре ҳам барномаи дурахшонро тариқи телевизион тамошо мекардед? бале, барномаи дурахшонро мо тавассути оинаи Нилгул, тавассути шабакаи телевизиони вилояти Суғд медидем ва албатта бо ҷалб шудани анамон ҷавонони соҳиби истеъдод, ҷавононе ки лаёқат дар ин ё он самт доранд, бениҳоят хурсанд мешудам ва албатта ба шумо ҳам ҷиҳати барнома даъват кардан ташаккуру миннатдории худамро баён мекунам. офарин, аҳсан мегӯям. Фарҳодҷон, мебинам ки имрӯз гарчанд ҷавон бошед ҳам дорои ин қадар дастоварди зиёд ҳастед. чун шумо медонед, мо дар барнома қаҳрамонро муаррифӣ мекунем дорои чӣ истеъдод аст. ва имрӯз аз Фарҳодҷон мепурсем ки тӯли ана ҳамин солҳо ки аллакай ҳам донишҷӯ ҳастед ва ҳам омӯзгор ҳастед, сабақ медиҳед ба донишҷӯён. ман медонам ки ин осон набуд. роҳи зиёдро тай кардед, ҳамроҳи устодон албатта ки дасти шумо гирифтанд. ман мехостам пурсам ки имрӯз ҳоҷиев Фарҳодҷонро чӣ гуна муаррифӣ кунем? дорои чӣ лаёқат ё чӣ дастовард ҳастанд? хуб, ташаккури зиёд акои азиз. имрӯз соли ҷорӣ дар таърихи миллати тоҷик соли фархунда ва таърихӣ ба ҳисоб меравад, зеро мо дар соли ҷорӣ 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии худамонро таҷлил мегирем. албатта даврони истиқлоли миллӣ барои ҳам ҷавонон ва барои тамоми қишрҳои ҷомеа имконият ва
дарвозаҳои нави имкониятҳоро боз намудааст ки албатта ҳар нафаре ки дорои савияи баланд дар ини он фаъолият аст метавонад худро дар ҷомеа нишон диҳад ва дастовардҳои манам асосан дар самти илм ҳастанд, чун пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ имрӯз ба соҳаи маориф ва илм таваҷҷӯҳи хосаро равона менамоянд ва дар асоси дастуру амрҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат имрӯзҳо дар кишвари азизамон чандин озмунҳое ки дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа баргузор мегардад шуда истодааст, чандин сол давом меёбад. албатта дар ин масир озмуни илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, тоҷикон дар оинаи таърих ва ҳамакнун озмуни шоҳномахониро метавонем зикр намоем. боиси сарфарозии банда аст ки баъд аз оне ки санаи 7 июли соли 2022 амри пешвои муаззами миллат дар бораи баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат ба тавсиб расид, банда аз пайи ҷустуҷӯи адабиётҳои илмӣ ва барои омодагӣ ба озмуни мазкур гардидам ва дар 3 даври аввали озмуни мазкур ки давраи муассисавӣ, давраи шаҳрӣ ва вилоятӣ буд, ба гирифтани мақоми аввал сазовор гардидам. дар моҳи ноябри соли 2023 давраи ниҳоии озмуни мазкур дар муассисаи давлатии китобхонаи миллӣ дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки озмун бениҳоят дар сатҳи баланд албатта ва ҳам бо таъмини шаффофияти куллӣ баргузор гардид. устодони зиёде буданд ки дар ин масир бандаро дастгирӣ карданд. албатта ин муваффақияти банда муваффақияти ниҳоӣ набуд, чунки ман ҳанӯз дар овоне ки дар мактаб таҳсил мекардам барои иштирок дар мусобиқаҳои илмӣ, дар сабқатҳои илмӣ шавқи бештар доштам. соли таҳсили 2016-17 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ байни хонандагони муассисаҳои миёнаи умумии кишвар дар бахши фанни таърих ба гирифтани мақоми дуввум ва ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардидам. дар анамин ба хотири 30-солагии истиқлолияти давлатӣ пешвои муаззами миллат ба ҳар як хонадони миллати тоҷик шоҳасари академик Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷиконро тақдим карданд. албатта китоби тоҷикон дар бозгӯӣ таърихи миллати тоҷик, тамаддун ва фарҳанги кӯҳани он асари бевосита муҳим ба ҳисоб меравад. албатта банда вақте ки ин китоб ба дасти мо расид, ба мутолиа ва хондани он асар шурӯъ намудам. соли 2021 буд ки бо ибтикори Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров дар худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ баргузор гардид ки ин иқдом дар ҳошияи тақдими китоби тоҷикон аз тарафи пешвои муаззами миллат шурӯъ гардид ва дар озмуни мазкур низ иштирок кардам ва дар даври ниҳоии он озмун ки дар Академияи идоракунии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2021 баргузор гардид, дар байни донишҷӯёни макотиби олӣ ба гирифтани мақоми аввал сазовор гардидам. албатта ҳакамони озмуни мазкур низ бо як қотеияти том, бо як саволҳои бисёр ҳам ҷолиб тавонистанд ки дониши иштирокчиёнро муқаррар кунанд ва ба ман мушарраф гардид ки ба гирифтани мақоми аввал дар озмуни мазкур сазовор гардам. инчунин баҳри дарёфти чеҳраҳои соҳибистеъдод ва лаёқатманд ҳамасола аз ҷониби Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии муҳаққиқ ва ихтироъкори ҷавони сол баргузор мегардад. ба банда мушарраф гардид ки соли 2024 дар сабқати мазкур низ кори илмии худамро дар мавзӯи рушди илму маорифи Тоҷикистон дар солҳои роҳбарии Бобоҷон Ғафуров солҳои 1946-1956 пешниҳод кунам ва кори пешниҳоднамудаи банда дар бахши илмҳои гуманитарӣ самти таърих ба ҷои аввал мушарраф гардид ки дар озмуни мазкур низ ба
диплом ва ҷоизаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон сарфароз гардидам. ҳамчунин соли 2024 дар сартосари ҷумҳурӣ як озмуне бо номи хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат баргузор гардида истодааст, ки озмуни мазкур низ дар самти боз ҳам бештар таваҷҷӯҳ равона кардани ҷавонон ба хондани асарҳо, хосатан асарҳои баргузидаи пешвои муаззами миллат муҳтарами эмомалӣ раҳмон амри бисёр муҳим аст ва банда низ шукрона мекунам, ки дар соли аввали ин озмун иштирок кардам, дар давраи муассисавӣ ба гирифтани мақоми аввал ва дар давраи ҷумҳуриявӣ ба гирифтани ифтихорномаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон сазовор гардам. албатта дастовардҳо дар ростои ҳаёти хеш хеле дастовардҳои назаррасро ба даст овардам ва метавон дар ин самт олимпиадаи ҷумҳуриявие, ки дар соли 2021 баргузор гардид зери унвони доништалабу бузургиомӯз, дар он низ иштирок карда дар сабқати мазкур низ ба гирифтани мақоми дуюм дар самти илми таърих шарафёб гардидам. офарин, аҳсан мегам. Инҷо аллакай дарк кардем, ки иштирокчӣ ва ғолиби якчанд озмунҳо ҳастед. савол ба миён меояд, ки ҳам дарс мехонед, яъне ки илм меомӯзед, ҳам сабақ медиҳед дар донишгоҳ, ҳам дар озмунҳо иштирок мекунед. Чӣ гуна вақт меёбед ба ин ҳама? албатта чӣ гунае ки мо дар боло қайд кардем, истиқлолияти кишвар барои ҷавонон, барои тамоми қишрҳои ҷомеа як фазои бениҳоят мусоидро ҷиҳати ҷустуҷӯи илм боз кардааст. пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон 4 сентябри соли 2007 ҳангоми оғози корҳои сохтмонӣ дар бинои китобхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 4 сентябрро ҳамчун рӯзи китоб дар сартосари кишвар эълон намуданд. албатта рӯй овардан ба китоб ва меҳри беандоза доштан ба китоб боиси он гардид, ки банда дар чунин озмунҳо мушарраф кардам. албатта дар ин самт таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи устодони худро ҳамеша ҳис менамоям, аз ҷумла устодони муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии хуҷанд, факултети таърих ва ҳуқуқ, устод профессор ҷуразода ҷамшед ва устодони дигар буданд, ки дар ин масир ба банда кӯмак дастгирӣ менамуданд ва маҳз анамин кӯмаку дастгирии онҳо боис гардид, ки банда ба чунин як дастовардҳо дар зиндагонии худам, дар ҳаёти худам даст ёбам. яъне ки ин ҳама кӯшишу ғайрат ва натиҷаҳо пеш аз ҳама боварии устодон ва заҳмати худатон муҳаббат ба китоб, ба илм. дуруст. бале, аҳсан мегам. Инҷо мебинам якчанд дастовардҳои худро овардед, ки албатта ин аз ҷониби вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон раҳим саидзода барои шумо пешниҳод шудааст. ин албатта аз ҳамон озмунҳо аст. офарин, аҳсан мегам. мебин, ман боварӣ дорам, ки ин гуна масалан дастовардҳо дар шумо дар хона ҳам ҳаст, ҳамашро наовардед. ҳамин тавр аст. ва ин диплом дипломи дараҷа вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни таърих таҳти унвони доништалабу бузургиомӯз. ман як савол дорам, фарҳодҷон. чаро оғози суханатон аз истиқлолият шуд? дар истиқлолият чиро мебинед шумо? чаро? ташаккури зиёд акои азиз. дар яке аз асарҳои бисёр пурарзиши худ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар асари худ уфуқҳои истиқлол ном гирифтааст. ҳангоми таҳлили анамин дастовардҳо ва бурдҳои даврони истиқлолияти миллӣ як истилоҳи бениҳоят муҳимро истифода мебаранд. мегӯянд, ки давлати ҷавон ва миллати кӯҳанбунёд. мо миллати тоҷик дар даврони таърихии худро агар нигоҳ назар афканем, мебинем, ки таърихи миллати мо бениҳоят пурғановат, тамаддуни оламгир ба ҳисоб меравад. вале истиқлолияти мо ҳамакнун 35 сол аст, ки мо дар зери анамин тулӯи истиқлоли миллӣ фаъолият намуда истодаем ва истиқлолият барои ҳамаи мо, барои миллати мо, барои дастовардҳои миллати мо дар тамоми самтҳо яке аз унсурҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. зеро
محض анамин ба шарофати истиқлолият буд ки имрӯз ҷавонон низ ба чунин дастовардҳо на танҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ балки дар сатҳи байналмилалӣ мушарраф гардида истодаанд. бо вуҷуди ҳамаи ин мо тавонистем ба ваҳдати миллӣ ба суботи сиёсӣ расем ва имрӯз зери анамин дастовардҳои тамоми мо ба шарофати истиқлолияти давлатӣ мансуб мебошад. хуб аслан инҷо мебинам шаҳодатнома овардед. 3 шаҳодатнома. Ин барои кадом? шаҳодатнома аз тарафи ҳизби халқи демократии тоҷикистон барои мактаби захираҳои кадрӣ назди кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон мебошад ки соли 2020 дар он таҳсил намуда ба гирифтани шаҳодатнома мушарраф гардида будам. офарин, аҳсан мегӯям. Инҷо 3 адад шаҳодатномаҳои мазкур шаҳодатномаи гирандаи стипендияи раиси вилояти суғ аст ки дар соли таҳсили 2022-2023 ба ман мушарраф гардид ки дар анавозмуни мазкур низ иштирок карда ба гирифтани идрорпулии раиси вилояти суғ мушарраф кардам. хуб ҳамчунин аз раиси шаҳри хуҷанд ки соли 2019 ва 20 дар стипендияи раиси шаҳр низ иштирок карда будам. ва ғолиб баромада донишҷӯ будам. Бале, ва ғолиб баромада. офарин, аҳсан мегӯям. хуб имрӯз гуфтед дар бораи истиқлолият, дар бораи анамин сулҳу ваҳдате ки имрӯз дар тоҷикистон пойдор аст, зиндагии осоиштаи мардум. имрӯз чӣ бояд кунем ки ана ҳамин истиқлолияти комили мо ки бо заҳмат ва меҳнатҳои шабонарӯзии пешвои муаззами миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон кулли мардуми тоҷикон албатта ба дасту омад, чӣ гуна ҳифз кунем, чӣ гуна ба қадраш расем? албатта соли ҷорӣ дар паёми хеш пешвои муаззами миллат соли 2026-ро соли вусъати ободонӣ ва таҳкиму тақвияти худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон гардид. албатта дар таҳкиму тақвияти худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ бевосита рӯй овардан ба осори гузаштагони миллати тоҷик бениҳоят муҳим аст. чӣ гуне ки мо медонем соли ҷорӣ ҳам ба хотири ба шарафи 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ба хонадони миллати тоҷик боз як ҳадияи бебаҳое дар мисоли китоби шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ ҳадия гардид ва албатта ҳадияи ҳам китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва ҳам шоҳномаи бесаволи Ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ дар роҳи таҳкими худшиносӣ ва худогоҳии миллати тоҷик бениҳоят самараи бузург дорад. зеро ба андешаи ман ҳамчун як нафаре ки ҳам асари тоҷиконро мутолиа карда дар чандин озмунҳои бахшида ба ин китоб ҷой гирифтам, ин асарҳо метавонад як таҳаввулот як барои ҳар як муҳаббати дӯст доштани ватанро барои ҳар як мутолиакунандаи ин асар ҳамин меҳру муҳаббати беандозаро нисбат ба ватан, нисбат ба меҳани худаш бедор намояд ва албатта дар рӯҳияи тарбияи худшиносӣ ва худогоҳии миллии ҷавонони имрӯза нақши бениҳоят муҳим бошад. дар муқаддимаи китоби аллома устод Бобоҷон Ғафуров дар аввали саҳифааш чӣ навишта шудааст? албатта дар асаре ки соли 2020 нашр гардид ва аз тарафи пешвои муаззами миллат ба хонадони миллати тоҷик тақдим гардид, дар он асар дар муқаддимаи аввал бо номи шиносномаи миллат гуфтори пешвои муаззами миллат дар бобати таърихи навишта шудани асари аллома Бобоҷон Ғафуров, ҳаёт ва фаъолияти ин абармарди миллати тоҷик бисёр суханҳои муҳим гуфта шудагиаст ва пешвои муаззами миллат ба китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров бениҳоят баҳои баланд дода онро дар сарнавишти миллати тоҷик дар сарнавишти миллати тоҷик ҳамчун аз шиноснома эълон шиноснома баҳо доданд ки ин бисёр баҳои арзишманд ва сутуданӣ ба ин асари ҷовидонаи академик Бобоҷон Ғафуров аст. бале ва ҳамзамон риштаи пешниҳодӣ ҳам дорад ки бояд ҳар як фард албатта донад, чун инсон надониста таърихи худ дигар чизҳоро омӯхта наметавонад. ман хондани худро яъне таҳсили худро аз мактаби муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ
рақами 23 шаҳри хуҷанд оғоз намудам. албатта дар он ҷо аз устодони худам муаллимаҳое ки дар мактаб барои аввалин омӯзгоратон аввалин омӯзгори мо муаллимаи азиз Зуҳурова буданд ки бениҳоят дар таҳкиму дар шинохти анамин баҳри касби ҳар як аз худ кардани дониш андохтани анамин донишҳо барои ҳар як хонандаи синфи мо бениҳоят кӯшишу заҳмати зиёд мекарданд ки имрӯз барои мо анамин чиз як муҳаббати зиёдеро дар баҳри китоб хондан баҳри аз худ кардани дониш ва аз худ кардани касбу ҳунарҳои нав боис гардида буд. хоб аз оғози таҳсил ба шумо боварӣ доштанд ки ин гуна масалан соҳибдониш ҳастед, миёни хонандагон каме бошад ҳам фарқ мекунед, истеъдоди шуморо кашф карданд, чӣ мегуфтанд ва то имрӯз дар ягон масалан маърака бошад, дар ягон вохӯрӣ ҷамоматҳои илмӣ бо ҳам вомехӯред, чӣ мегӯянд? албатта мо дар даврони мактаб хондан бениҳоят бо устодони худамон нисбати анамин иштирок дар озмуну дар олимпиадаҳо бениҳоят зиёд фаъолият мебурдем. муаллимаи мо дар як навбат китобдори мактаб низ буданд, чун анамин иқдомҳои китоб хондан, китобро дӯст доштан маҳз меҳри он маҳз аз ҳамон фаъолияти муаллимаи худамо ба мо ҷоштааст. зеро муаллима ки касби китобдориро низ дар як навбат дар мактаб ба анҷом мерасониданд ва мо ки барои кӯмак ба ҳамон китобхонаи мактаб мерафтем ва бо дидани анамон китобҳо бо анамон нафарое ки шида дар китобхонаи мактаб асарҳоро мутолиа мекарданд, анамонҷо муҳаббати анамин китоб хондан боз ҳам дар мо ҷо шуд ва ҳамин ҳам бояд қайд намоем ки муаллима доим таъкид мекарданд албатта ки омада дар вақтҳои холигии худатон чун имконият ва шароити хеле мусоид ва хеле шароити хуб барои хондан муҳайё буд, албатта мегуфтанд омада мутолиа кунед асарҳоро ва ба ҳамин ҳам анамин меҳри китоб хондан ва муҳити фазои ҳамон китобхонӣ ба мо ҷой шуд. офарин. мо имрӯз аз муваффақияти худ масалан аз пешравии худ сухан мекунем, лек ҳар як инсон дар наздаш дар муваффақияташ пасаш устод дорад. бе дастгирии устод, бе дастгирии албатта волидайн, падар, модар, бародар, хоҳар, албатта мо дар ҷодаи на танҳо илм, умуман зиндагӣ пеш рафта наметавонем. баъзан нафарҳо ана ҳамин чизро нодида мегиранд. Бояд аз муваффақияти устод бояд гуфт, аз дастгирии устод бояд гуфт, чӣ гуна дастгирӣ карданд ва ин ҳама масалан дастоварду пешравию муваффақияти мо яъне ки ситора шудан дар зиндагӣ як мақому манзилати худро пайдо кардан миёни ҷомеа, албатта заҳмати дигар нафаронро албатта бояд гуфт. Ин ман ҳамин гуна ҳис мекунам ки шарт ва зарур ҳам ҳаст, то онҳо бидонанд ки маҳсуле ки имрӯз барои шумо дар замини истеъдоди шумо коштанд, як боре дод, як ҳосиле дод ва ба нафъи ҷомеа имрӯз ҳамин нафар як хиште мегузорад ки устод аз донаҳои коштааш розӣ аст. ва имрӯз ана ҳамин минбари баланди барномаи Дурахшон барои шумо фароҳам аст. Метавонед ҳам барои волидайни худ, ҳам барои он нафароне ки шуморо дар ин ҷода дастгирӣ карданд, чӣ бародаронатон бошад, рафиқонатон, устодонатон бошанд, миннатдории самимии худро бо як ҷумла пешниҳод кунед. албатта дар расидан ба муваффақият ва дастовардҳо барои ҳар як инсон омӯзгор хеле ва хеле азизу муҳим аст. аз ин рӯ ба тамоми омӯзгороне ки ҳам дар давраи таҳсил дар мактаб ва ҳам дар минбаъд дар донишгоҳ дар муассисаҳои олӣ барои ман кӯмак ва ғамхории худро расонидан, миннатдории самимии худамро баён мекунам. инчунин ба падар ва модари худам, ба бародар ва дӯстону рафиқоне ки дар анамин ҷоизаҳои худ, дар дастовардҳои худ ман онҳоро шарик медонам. албатта сипосу миннатдории худамро расонидани ҳастам.
اظهار می‌دارید صمیمانه باشد. در زندگی از چی خود را سرفراز می‌حسابید؟ از چی می‌بالید، یعنی که افتخار می‌کنید، خرسند می‌شوید؟ از چی؟ خب پیش از همه افتخار از اون دارم که ما ملت توجیک یک خلق بسیار تمدن‌آفر و قدیمی هستیم و از توجیک بدنی خودم پیش از همه افتخار دارم و سپس از همین شرط و شرایط و امکانیت هایی که امروز برای رشد و رونق هر یک جوان و تمامی برای تمام تاجیکستان مهیا است، خیلی و خیلی راضی و خرسند هستم. خب نفر جوان میانی دیگر مثلا جوانان موفق پیدا می شود که شاید کمی به خود باوری ندارد و سمو می دهد که من چی باید کنم، از کدام شرایط استفاده برم. شما همچون یک جوان موفق که علاقه توانستید همان رشته دستگیری رو به دست خود بگیرید، از میوه های شرطباری انمی موفقیت ها بچشید و همون جوانی تخیلاتی که حالا ما برای خود یک ساختیم و گفتنی هستیم، به همون جوان چی میگویید؟ البته همچون نفری که به چنین دستاوردها مشرف گردیدم گفتنی هستم که برای به دست آوردن امکانیت ها باید برای انسان یگان مانعگی نباشد، چون که وقتی که انسان مانع رو خودش به خودش میسازد، وقتی که اینقدر شرایط هست، اینقدر امکانیت هایی که امروز در کشور ما مهیا برای جوانان، برای از خود کردن دانش هم گوییم، برای از خود کردن کسب و هنرها هم گوییم مساعد و موافق است. البته به هر گونه معماها رو پیش آوردن، این البته از بی‌غیرتی خود انسان است. چون که امروز امکانیت و شرایطی که در کشور عزیز ما راه اندازی گردیده است به نهایت برای از خودکنی همه گویم علم و دانش و هم برای کسب و هنر خیلی مساعد می باشد. خب هر یک انسان در ضمیر قلبش یک آرزو دارد، آرزویی که شاید این آرزو را نه هر نفر در عامه میگوید. آرزویی اگر شما مخفی نباشد فرهاد جان چی است؟ چی آرزو دارید در زندگی؟ تشکر زیاد. البته همچون یک شهروند تاجیکستان پیش از همه آرزو دارم که همین وطن محبوبمون، وطن عزیزمون بگذار همیشه چنین صلح و ثبات و آرامی حکم فرما باشد و آرزوی شخصی هم باشد. اگر البته در سمت بنده که در سمت رشته تاریخ تحصیل میکنم، البته باز هم تاریخ ملت تاجیک خوبتر آموختن، باز هم ژرفتر از خود کردن و کوشش کردن در راه همین پیش گرفته خودم که کارهای علمی خودم رو شروع کردم. البته همچون این کارهای علمی خودم رو به اتمام رسانیدم و همچون آموزگار به نسل نورس و نسل جوان کشور همین تاریخ پرغناوت و تاریخ بینهایت ارزشمند ملت تاجیک رو آموزانیدن است. خب در سیمای یک نفر تاجیک ما باید عموما همین خصلت، تاریخ، گذشته، کی بودنی تاجیک رو معین کنیم. تاجیک چگونه است؟ خیرتمند است، بخشنده است، دانشمند است، فروتن است. چون گفتید اصالت تاریخ رو علاقه آموخته ایستادید، از کهن آمدند همون قهرمان ها، از خصلت آنها جمع کنید و بگویید که تاجیک کی است. همین رو باید ذکر نمود که در مسیر تاریخی ملت تاجیک، خلق تاجیک خلقیت محسوب می‌یابد که در تمام مرحله ها و در تمام دوران موجودیت خودش همیشه و همیشه از همین تاجیک بودن خودش از افتخار میکرد و اگر ما همین مرحله های تاریخی ملت تاجیک رو نظر افکنیم، در هر یک مرحله اون اسم قهرمان های هستند، اسم نفرانی هستند که آنها بهر این ملت، بهر شکوفایی، بهر پیشرفت و بهر رشد من بعد اون خدمت بی نهایت
муҳимро намуданд ва дар қатори онҳо мо метавонем аз анамин абармардони миллат ба монанди Куруши Кабир, Шоҳаншоҳ Куруши Кабир, Исмоили Сомонӣ, инчунин исми Восеи Далер, Темурмалики Шуҷоъ ва дар замони муосир исми аллома академик Бобоҷон Ғафуров, Садриддин Айнӣ ва бевосита пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро номбар кунем, ки воқеан ҳам миллати тоҷик имрӯз анаҳмин тамоми гӯем дастоварду тамоми анамин пешрафташ муҷиби фаъолияти анаҳмин абармардон аст. хуб, имрӯз ман медонам ки таърих фиребро намебахшад, хатогиро намебахшад. имрӯз тоҷикистон барои забонашро ҳимоя кардан чӣ қадар ҷонисорӣ кард. ҳар як масалан қаҳрамонҳое ки мо имрӯз дорем маҳз кӯшишашон барои аз байн нарафтани давлати тоҷикон буд. ва мо гуфта метавонем ки имрӯз равшанфикрони дигар ки дар гузашта барои миллати тоҷик кардан ба мисли Абуалӣ ибни Сино, Абу Абдуллоҳ Рудакӣ, Умар Хайём, ки имрӯз тавонистанд мисраҳои онҳоро дар тамоми кураи замин бо чанд забонҳо албатта меомӯзанд, аз худ мекунанд, дар маъракаҳо, дар ҷамоматҳои ҳатто илмӣ ҳам албатта ба забон мегиранд. ҳатто дар даромадгоҳи бинои Созмони Милали Муттаҳид низ чӣ навишта шудааст? бале, дар пештоқи анамин яке аз созмонҳои бонуфузтарини олам бинед ки ашъори намояндаи адабиёти мардумони тоҷик Саъдии Шерозӣ, ки бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як пайкаранд, навишта шудааст ва маънои ин абиёти бениҳоят муҳими Саъдии Шерозӣ ин талаби ҷамъи тамоми башарият аст, яъне муттаҳид шудан атрофи анамин як сиёсатҳои хиратмандона ва инсонгароёна даъват мекунад. ба унвони инсон будан, сарҷам омадан новобаста аз миллат ва наҷот ва забон. бале. ва пас мо имрӯз гуфта метавонем ки миллати тоҷик бояд ифтихор кунем ки соҳибзабон ҳастем, соҳибтамаддун ҳастем, соҳибфарҳанг ҳастем, пеш аз ҳама сохта метавонем, бохта метавонем, албатта эҳтиром гузошта метавонем, гузашт карда метавонем, бахшида метавонем. пас аз ин гуна инсони комил гуфта наметавонем ки мисол то чӣ андоза миллати тоҷик бузург аст ва бояд мо аз тоҷик будани мо ифтихор кунем. оянда нақшаи фаъолияти кории шумо? албатта орзуи ман ҳамчун як нафар муҳаққиқ, ҳамчун як нафар шахсияте ки таърихи миллати тоҷикро омӯхта истодаам, албатта пеш аз ҳама дар он аст ки ҳамин донишу худро, ҳамин аз худкардаҳои худро ба анамин хонандагон, ба донишҷӯён диҳам. албатта дар баробари оне ки устодон заҳмат кашиданд, моро таълиму тарбия доданд ва ба то ин дараҷа расонидан, мо низ кӯшиш мекунем ки минбаъд анамин баҳри он ки донишҳои аз худкардаи худро барои донишҷӯёни, барои хонандагон додан хеле кӯшишу ғайрат менамоем. имрӯз аз барномаи Дурахшон барои худатон чӣ гирифтед? атрофи истеъдодатон суҳбат кардем, дастовардатон суҳбат кардем. барои худатон чӣ гирифтед ва чӣ пешниҳод медодед ки имрӯз анамин лоиҳа барои боз ҳам муваффақ шуданаш, барои боз ҳам дастгирӣ масалан кӯдакон, наврасон, ҷавонон доманаашро кушояд ва ҳар нафаре ки чуне ки мо имрӯз озодӣ додем, ин гуна шароит кардем, биёянд иштирок кунанд, истеъдоди худро муаррифӣ кунанд ва дар ин ҷода мо дастгирӣ кунем онҳоро. чӣ пешниҳод доред? ташаккури зиёд акоазиз, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем. албатта барномаи пешгирифтаи шумо, барномаи Дурахшон албатта дар бозёфти истеъдодҳо ва ҷавонҳое ки дар ин ё он соҳа муваффақ ҳастанд хеле мусоид аст, чун даъват гардидани ҷавонони соҳиби истеъдод, ҷавоное ки лаёқат доранд, дастовар доранд ва дар байни ҷавонҳои дигар албатта бо чунин дастовардҳои худашон тафовут доранд, сарҷамъ намудан, бо онҳо суҳбат гузарондан, ин албатта боиси муҷиби он мегардад ки дигарҳо низ аз анамон роҳи тай кардаи онҳо огоҳ шаванд, ибрат гиранд. албатта пеш аз ҳама инчунин
дар баробари ибрат гирифтан ба онҳо пайравӣ кунанд ва бевосита дар татбиқи анамин дастовардҳои онҳо дар он ки боз ҳам ба монанди онҳо дастовардҳо ба даст биёранд, кӯшишу ғайрати худашонро бештар намоянд ва албатта маҳз ҳамин чиз шояд ба онҳо як рӯҳия илҳом медиҳад ки боз ҳам дар масири пешрафти худашон анамин уфуқҳои навро кашф намуда фаъолияташонро ҷонок намоянд. Фарҳод ҷон, мо низ аз номи тамоми кормандони телевизиони вилояти суғд, роҳбарияти телевизиони вилояти суғд, гурӯҳи эҷодии барномаи Дурахшон арзи сипос барои иштирокатон мегӯям ва боварӣ дорам ки ин дастоварде ки шумо доред ин ҳоло кам аст. Ман итминони комил дорам ки бо доштани ин гуна дониш ва шинохти таърихи тоҷикон шумо бисёр суфраҳои баланди озмунҳоро албатта тай мекунед, аз худ мекунед, ба натиҷаҳои баланд ноил мегардед, фахри ҳам устодон ва ҳам оилаи худ мегардед. Дар ин ҷода аз номи кулли кормандони телевизиони вилояти суғд барори комёбӣ мехоҳам. Бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи Дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти суғд дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Меҳмони барномаи имрӯзии мо буданд Фарҳод ҷон Ҳоҷиев, ки имрӯз ҳам донишҷӯ ҳастанд ва ҳам омӯзгор ҳастанд, кӯшиш карда истодаанд ҳам илм омӯзанд ва ҳам фаъолият баранд, иштирок доштанд, иштирокчии якчанд озмунҳо. бори дигар хуш омадед. Ташаккур ки ба барномаи Дурахшон иштирок карда боз ҳам дурахшонтар кардед ва боварӣ дорам ки ин истеъдоди шумо боз ҳам зиёдтар ва мафахтар мегардед. Хуб, бинандагони азиз, агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, занг занед. ҳамзамон ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки бо исми барномаи Дурахшони телевизиони вилояти суғд ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм номнавис шудааст, ворид гардед, дархости худро гузоред. Мо шуморо албатта ба барномаи Дурахшон даъват мекунем. Чун мегӯянд, дар ҳаёти инсоният муҳимтар аз ҳама ин саломатӣ аст. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. То барномаҳои дигар, хайр.